эй очаи ҷон саракта бардорай замин тақдири худо бу дасту пешони мани тақдири худо бу дасту пешони мани баланд дорем мо пешаш баҳо як очаи хуб дорем мо аз мо ҷудост парранда шавом парвозанам сӯи ҳаво хабар бигирам ай очаи зинда ҷудо як даста гулум дар даштҳо хазонае пӯчала шудай дар асрати боронае мардумо меган абри сия боронае бо чаги ӯ ба чаги ҳамаш давронае мардумо меган абри сия боронае чаги ӯ ба чаги ҳамаш давронае чаги ӯ ба чаги ҳамаш давронае